ассалому алайкум, ҳамватанони азиз, хоҳарону модарони меҳрубон, хуш омадед ба канали мо. дӯстони азиз, ба канали мо подписчикони нав подписатсия карданд. ҳамаатонро хуш омадед мегӯям ва мехостам ба подписчикони нав худро муаррифӣ кунам. номи ман Рудоба, ман модари 8 фарзанд ҳастам. 4 фарзанди ман приёмнӣ ва 4 фарзандам биологӣ ҳастанд. писари калониям 21 сола Рустам ном дорад, ҳоло дар хизмати ҳарбӣ, ва духтарчаи хурдиам 3.5 сола Малика ном дорад. ва боз дугоник дорем, Ҳасан Ҳусейн ном доранд, онҳо 6 сола мебошанд. кӯдакони приёмни калонияш 12 сола, 11 сола, 9 сола ва хурдӣ 7 сола мебошад. аз соли 2016 инҷониб дар оилаи мо зиндагӣ мекунанд. ана ҳамин хел дӯстони азиз каме маълумот додам. дар ин ҷо дӯстон кӯдаконро ба детсад гусел кардам. мактабхона ба мактаб рафтанд. ҳамроҳи Малика акнун уборка мекунем. Малика ба детсад намеравад, барои он ки группашон ба карантин баромадагӣ. ҳоло бошад ҳамроҳи Малика уборка мекунем ва гулҳое ки аз берун даровардем хокашро нав мекунем. дар ин ҷо дӯстон ҳаво ки хунук шуд, мо ҳамаи чизҳои беседкаро ҷамъ мекунем барои барфу борон нарасидан. ана дар ин ҷо дӯстони азиз хонаи кӯдаконро уборка кардам. духтарон худашон уборка мекунанд ҳар рӯз, лекин дар як ҳафта як маротиба ман худам генерални уборка мекунам. ана дар ин ҷо дӯстон кӯдакон аз мактаб омаданд, ба ман кӯмак мекунанд. якҷоя хоки гулҳоро иваз мекунем ва гулҳои хонагиро ба гулдонҳо, ба тубакҳо мешинонем. زندگی بیداری است یا خواب رویاست، زندگی هستیست یا پنداری بودن، زندگی دیدار یاری محجبینه یا غمی شیرین هجرانش کشیدن. زندگی بیداری شبهای تار است یا شکر خوابی سحرگاهی جوانی. زندگی اندیشه امروز و فردا یا که فکری زندمانی یا نمانی. من ندانم
زندگی چیست؟ این سوالی که برا صدها جواب است. من ندانم زندگی چیست؟ این سوالی که همیشه بی جواب است. زندگی به عشق تا پیری رسیدن، یا که عاشق بودن و پیری ندیدن، یا چو خسرو کام دل حاصل نمودن، یا چو مجنون وسعتی صحرا گزیدن. زندگی با خودی و عقل است و تدبیر، یا که آن به خودی و ана дӯстони азиз, гулҳоро шинондем. акнун Настя ва Маша пудинаҳое ки дар агарот монданд ҳамашро ҷамъ мекунанд ва барои зимистон замароска мекунем. ана дар ин ҷо тухми гулҳоро ҷудо мекунем барои он ки соли оянда боз гулҳоро ба агарот мешинонем. در دو دمی غم بگذرد، روزی سخت و تنگ یک دم بگذرد. ساعتی در دو دمی غم بگذرد، روزی سخت و تنگ یک دم بگذرد. هر بلایی که عظیم است و علیم، هر بلایی که عظیم است و علیم، از سری فرزند آدم بگذرد، از سری فرزند آدم بگذرد. بگذرد. дӯстони азиз, Настя ва Маша бисёр ба ман кӯмак мекунанд ва хоҳиш карданд ки вақте ки пудинаҳоро мечинанд худашон ба навор гиранд ва ана бинед ду каса Маша ба навор мегирад, Настя мечинад. дӯстон, ана дар ин ҷо палос мешӯем. вақте ки хоки гулҳоро иваз кардам, камтар дар рӯи палос хок чошид. барои ҳамин хостам ки шӯям якбора тоза шавад. боз аз шумоён узри зиёд, тамошобинони азиз. вақте ки ин влогро монтаж мекардам, кӯдакон бозӣ доштанд, аз ҳамин сабаб овозашон баланд. پیوندی من باقی امیدم حاصلم، دل بندی من بختی سفیدم خوشگلم. ارمان ندارم گر ببینم بختی تو،
فرزند من صبحی سعیدم هم دلم فرزند من دل بند من شیرین من دوستان ҳамроҳи Настя бегоҳӣ ба магазин рафтем ва чизҳои лозимиро харидорӣ кардем. Мева, шир, лимон ва сироп глазированный фарш гирифтем. акнун дӯстони азиз продуктаҳоро ҷобаҷо мекунем ва ужин мепазем. баъди ужин барои пагоҳ котлет мепазам ва суп мепазам барои он ки гази моро мекушанд. 1 сутка газ намешавад. روزی سخت و تنگ یک دم بگذرد ساعتی در دودم. دوستانی عزیز дар ҳамин ҷо влоги мо ба охир мерасад. ҳатман лайк монданро фаромӯш накунед. то наворҳои оянда дар паноҳи худованд бошед.